ассалому алайкум дӯстони азиз, айни ҳол дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорем дар Ленский район. Квартираи фурӯшии имрӯзаи мо 5 этажа, хона дар 3 этаж қарор дорад, духонага 45 квадратни метра ташкил медиҳад. Рақамҳои соҳибмулк дар рӯи экрани шумо мондагиай, нархша дар охири видео муайян мекунем, то охир тамошо кунед. Ленский район пеши бозори радиостансияда қарор дорад, дом новостройка. ремонт чӣ хел мебинед? Замонавӣ, духонага, ба нархаш арзанда, об свет дорад, пастаяни ҳуҷҷатҳои хона бошад 100% без камбудӣ. Масъалаи мактаб, садик, беморхона ино ҳама наздиканд. Хулас, хона ба талаботи худ ҷавобгӯ аст. дуҳуҷрага 45 квадратни метр. нархи хона бошад дӯстони азиз ба сумми тоҷикӣ 270,000 сомонӣ меган, ба доллар бошад $24,500 ба рубл 2,250,000 рублро ташкил медиҳад, ки бо арзон ҳам мешавад. Ремонтҳо замонавӣ беҳтарин. Обсвет камбуд надорад. Касоне ки мехарад дар рақамҳои WhatsApp дар рӯи экрани шумо мондагӣ астай, метавонед занг зада маслиҳат карда бигиред. хона, замин, мошин чизе боша мо дар оё кунед, мо навори байдна баъри мардум, баъри ҳамон нафарое ки хонахар ҳастанд пешниҳодшон мекунем. навора ба лайко поддержка кунед, наворои далчи моро боз тамошо кардан гирен. Хулас, номеро барои реклама кардан. мошин, замин, хона, квартира чизе боша роӣ кунед. хонаҳотонро видеонавор карда, фасон карда роӣ кунед. мо дар ютубу, дар тиктоки, инстаграм рекламаи фасон карда пешниҳоди хонахаро мекунем. лайкора занед, дар канали ютуби мо подписатсия кунед. мо баъри шумо навораҳои ҷолиб пешниҳод мекунем. Зиндаву сарбаланд бошед.